Кунем ки. Оҳ! Оҳ! А! Ой! Аҳ! Шав хов, рӯз хов, тинҳоам карах шидай. Ҳамин мушикҳои тинима ҳайрон шудиян, гаранг шудиян, ки ми соҳиб дошта бошем ё ки не. Хай, соҳиб дорен, соҳиб дорен, не ки соҳибтон бо соҳиб дошта боша, ане ба хушрӯ меша. Ина шав то рӯзи хов, бо ай хов ки хестӣ, бо анаку бо истироҳат. Ай хов бефир мешӣ, шиви дроз ай хов бефир мешӣ, рӯзи дроз ай дамгириро бефир мешӣ. Чикор кунем, як касе неқти ӯ машғул шавем. Ҳе, воей, чикор мекарда бошум, чикор мекарда бошум? Ое, эй, эй, Гаҳвар, э, иҷиби, иҷиби, иҷиби. Боби. Хайрият мепурсидед, а? Хайрият мепурсидед. Мегум, их алам кудеси, чӣ гупай, боби? Тинҷай, бобиҷон? Тинҷи? Ягон чи тинҷ дидеси ҳамиҷода? Ҳама тинҷай гу. Тинҷай, ҳами ҳезумоту барвақт задӣ, монди, хай, дарза набастӣ. Ҳама чи ҳаст. Ҳо, ҳезумому задам, мондам, не ки худам дар ҳезумхона зиндагӣ дорум. Охай, боби, мо зору накунем, ту ку иҷида биё ховро, охи, охай, дар дарни хона, охи, худут хести қар киди омади. Бо худут гуфтӣ, дири ҳами салқинай, дай дир ҳуй мемонум, ау ӯ трезиро сквозняк шумолай гуфтӣ. О, як касе набош ки шумол ба театр, албатта, ҷои шумолғарак меоӣ. И бобим зангир шида. Вентилятор дар кор эта. Вентилятор мегӣ? Як бор хоҳарту гӯш ки чӣ гуфт. Чӣ? Зангир шида и мусафед. Э, не. Ҳа. Охи, ин хито нигоҳ кунед, ма ин қадар сол, ай ҳамун давраҳои ҷувоним: «Мерганҷон, ту сухандони, биё бирем, ҳамо духтар шумода бития. Мерганҷон, ту биё бирем, он фалончи миро келон бития. Мерганҷон, биё бирем, ҳами нана бачаки мида зан бикобем. Мерганҷон, ҳами духтари мидия шу намеёвӣ». Як ҳаёт ма фақат озқолӣ кардам, як ҳаёт озқолӣ кардам, миллион миллион духтароро шу додам, миллион миллион бачаҳоро зан додам, фақат барои озқолӣ. Ягон духтардор духтаршо барои ман не нагуфтай, вақте гуфтам ки бача фалончиро битем. Ягон бачадор не нагуфтай, вақте гуфтам ки биё, бачата духтари фалончаро метем. Дуруст, охи, бо чӣ? Ту худут озқоли пешқадам буди, боби, ай аввал, охи. Ман озқоли пешқадамум, ҳамин қадар хонаро обод кардам, озқолӣ кардам, а ин озқолӣ кардам, туро шу додум, ман озқолӣ кардам, туро зан додум. Хушбахтӣ на, хушрувак, қандотонро бизунед, не ки ина шумо озқолӣ кардам, боз садҳо садҳо шумо воренаро озқолӣ кардам, як касе нест ки барои худам озқолӣ кунам. Охи. Намедонам чӣ. Ҳамун як кас метарса озқолӣ кунад, озқолӣ кунӣ, мега, ӯ озқоли ама дар курои ва чӣ озқолӣ мекунӣ, мега. Дуруст. Ҳамин хеле меган, охи. Барои чӣ гуфтиян ки сапожник без сапог? Э, боби, ака, биё, ҳамин ма мегум, худут зан наги, ака, уже дер ши дига, ака, дига мегарди ҳами зан зан. Не, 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 бес, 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 озқол озқолай, озқолӣ кардам. Бигиру меги. Ҳа, чӣ боз шумо эсодиги, ма пеши давлати озқол барам, охи, оя озқолӣ кина яҷода, охи. Хай, майли, боби, ино фарз кардем ку, ака, бугу ки худту зини ёш дар кор ё ки зини пир? Ой, агар дар ҳамин сину соли ма дига интихоб мемонад. Не, ва интихоб мекунӣ, ва интихоб мекунӣ, бо гап мешава, ба ҳамин ростшо бугӯ, ина гуфтагӣ Гаварҷона. Ҳамин як боше ки овозшо бирору, як хайми дилум бикаш ки ай ҳами ҳезумхона дуруни хона бидорам, охи. Охай, чанд сола боша, боби, ки меша? Хай, мана як зане бошу ки сину солуш мана ай 20 поён набошаву ай 25 сола боло набоша, ан ҳамуш меша. Рафтошид, ҳамиам одам гиришид, хеле ки буд, ҳамон дар деҳам зиндагӣ мекардам, хуб соз буд, ба омад диҷо зиндагӣ ки меомадам. Ҳан мусфед ягон вақте проблема нест. Ала, ассалому алайкум, ҳамсоё, нағзин, созед? Алайкум салом. Э, саломат бошед. Созем, боби? Раҳмат, раҳмат. Зуфарҷон, мебахшиву, ҳами худат дар ҳолати шиштагитам худат чени ростои май намеши, ту иҷагда бишини, муҷида. Меша, меша. Меша. Эй, раҳмат, ала, раҳмат, эвоя, раҳмат, алохи. Тинҷай охи? Тинҷия. Чӣ гупай, боби? Ай ҳаму ҷо овозот баланд баланд баромадесай. Безор шидум, безор шидум. Ай чӣ, боби? Дигар на рӯз ховум бурдасай, на шав. Чуа? Ҳамиам зиндагӣ шид, ҳамиам кору бор шид, ҳамиам ҳамсоядорӣ шид. Мо ҳамо қишлоқ дам зиндагӣ мекардам, ҳами хеле буд. Буд чӣ дар кор будам инҷа? Чӯ, боби, ин ҳамсояи нав омадагии безеб? Тамоман намешавад. Ай ростӣ, ин хай медонам, сергудукай, боби, хай фаҳмидан дар кора, гудукош овозашон баланд меравад, бисёр ҷавру дод мекунад. Сергудукам не ке, ин вай дар болои ма зиндагӣ мекунанд ку. Ина ма ака бо умед будум, ки охи вақти нисфирӯзия хоб рафтанда, шав хоб рафтанда, гудукҳои вай я даводав мекунанд, гурум гурум мешава, ма ай хобм бедор мешавам, безор мекунам, вағу чиғир мекунам, ки дар гӯшам пахта сах карда хоб мерам. Ина ма тамоман дига чӣ ба умед будум? Бач хеле, боби, ҳам хеле мекунад. Ҳамиам ҳамсоядорӣ шидӣ. Чӣ гап шуд охи? Ҳамсоягон чӣ гуфт? Чӣ мега? Илами ту дар болот хиёл мекунӣ, ҳеҷ ке зиндагӣ надора. Ай ростӣ, ҳаму қадар гудаку овозшон намерои, боби? Не, намерои. Беҳтарин ҳамсоя. Вақти намеши, хеле ҳамсоядорӣ биде ҳамиам. Бач хеле мекунанд, боби, ягон мусиқиро баланд мекунанд, ки нафориданта. Ақлан овози мусиқишон намероє, ҳами қадар хапанд, ки мегуфтигор дар ҳамон болои мо ягон кас зиндагӣ намекунад. О, баъд чӣ кор мекунанд, боби, гандан охи? Даҳаи дарта бисёр тақтақ мекунанд. Тамоман тақтақ намекунанд. Ба пеши дари ма хиёл мекунам, ки рӯзи дароз намегузаранд. Инамити хап гӯшам мекунам, я овоз намеояд. Мегӯм, ҳамиён набошанд. Не, охи, ҳастанд, не ки на овозшон мерояд, на тақтақи пойшон, на овози мусиқишон, ҳамти хап. О, нақс ку, боби, обаи бечори ҳамсоя чӣ гунаҳгор будай? Овози гудукаш нароя, мусиқӣ намона, айтори сурат гурс гурс накуна, даҳани дари туро тақтақ накуна, бро ягон чи хонат наёя, оба чӣ ҷои гандагӣ доштай охи? Ана, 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 гандагиш ҳамияй, ки вақте ки ягон ҷо ягон овоз намеояд ку, хиёл мекунам, ки касе ай пушти даром гӯш кардосай.